субҳи барвақт ҳанӯз офтоб набаромада, аҳли хатсайри навбатии сайёҳати кӯҳии мо дар ҷойи ҳамешагӣ ҷамъ шуда барои оғози сайёҳат омодагӣ мегирифтанд. тавре шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ медонед, мо дар нашрҳои гузаштаи барнома бо интихоби беҳтарин мавзеъҳои сайёҳатбоби кишвар аз тарафи сайёҳон бо ташкили хатсайри якрӯза ҳамроҳи онҳо ба он ҷо сафар менамоем. аммо ин навбат хатсайри мо якчанд рӯзро дар бар мегирад ва бинобар ҳамин ҳам лавозимоти мо барои сафар зиёда гардидааст. чун ҳамешагӣ барномаи мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии дургард таҳия мегардад ва мо ин лаҳза аз шаҳри Душанбе роҳ ҷониби боғи таърихию табиии Ширкент пеш мегирем. моро дар ин сафар дар маҷмӯъ 11 нафар аз ҷумла 2 нафар роҳбаладон ва сайёҳон аз дохилу хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд. ҳамин тавр мо тавассути 2 адад микроавтобуси тамғаи Starex ба роҳ баромадем. аз Душанбеи ҳанӯз дар субҳи содиқ орому сокит баромада ба шоҳроҳи Душанбе Турсунзода даромадем ва мин баъд роҳи мо дар дараи хушманзараи Қаратоғ идома ёфт. баробари баромадан аз роҳи асосии шаҳри Турсунзода ва ворид шудан ба дараи Қаратоғ мо раҳораҳ шоҳиди манзараҳои ҷолиби гирду атроф гардидем. тавре медонем, чанд ҳафта боз дар мамлакат боришоти борон хеле зиёд гардидааст ва бинобар ҳамин ҳам ҳоло сатҳи оби дарёи Қаратоғ баландтар ва пуртуғён шудааст. инак мо пас аз тай кардани бештар аз 75 километр роҳ аз шаҳри Душанбе расидем ба нуқтаи оғози хатсайри сайёҳии варзишию кӯҳиямон. акнун аз ин ҷо моро зарур аст ки 13 километр роҳи пурпечутобу пурсадди кӯҳиро дар рӯзи якуми сайёҳатамон пиёда тай намоем. аз ин ҷо 2 километр болотар деҳаи Ҳакимӣ қарор гирифтааст. бинандагони азиз, инак аз ҳама лаҳзаи муҳим ва асосии сайёҳати имрӯзаи мо оғоз ёфт ва ҳоло бошад тамоми аҳли гурӯҳ бояд қаҳрамонона ҳамин қадар бо ҷуздонҳои пурбор вазни зиёдро ба пӯш гирифта ба сайёҳати чандрӯза ҳаракат кунанд. аз ҳамин ҷо хатсайри мо оғоз меёбад ва фикр мекунам ки ин хатсайр воқеан ҳам як хатсайри хотирмон хоҳад буд. барои иштирок дар сайёҳатҳои тӯлонию дарозмуддат табиист ки миқдори лавозимоти зарурию шахсиятон низ ба ғайр аз маводи ғизоӣ меафзояд. бинобар ҳамин ҳам ҳангоми иштирок дар чунин хатсайрҳо ҳаҷми ҷузъдонаҳо низ зиёд мегардад. яке аз қоидаҳо ва шарти асосии чунин хатсайрҳо ин албатта аз якчанд нафар иборат будани аҳли хатсайр аст ки инро мо дар барномаҳои гузашта таъкид дошта будем ва имрӯз бошад пас аз тамошои барнома боварӣ дорем ки ба чунин сайёҳатҳо ҳатман ки танҳо намеравед. роҳбалад Гулрухсор ки масъулияти бо муваффақият баргузории сайёҳат бар дӯшаш аст, аҳли хатсайрро пеш аз оғози сафар дастурамали махсус дода қоидаҳои муҳим ва бехатариро дар вақти сафар ба иштирокдорон фаҳмонид. гуфтан ба маврид аст ки ҳангоми сайёҳатҳои тӯлонӣ ва бахусус дар роҳҳои кӯҳӣ ба масофаҳои дур рафтан бояд ҳатман лавозимоти заруртарин ва дар айни замон сабуктарин гирифта шавад ки ин албатта аз ҳар ҷиҳат ҳангоми сафар ба манфиат ва сабукии шумо хоҳад буд. дар сафари пиёдагардии саҳроӣ ҳар як грамм ба қадри 1 килограмм вазн мегирад. ин зарбулмасали машҳур миёни сайёҳон аст. Когда собираешь рюкзак, нужно, чтобы рюкзак, вот это все, оно должно не весить больше 15 килограмм. Если свыше 15 килограмм, но сегодня у нас были рюкзаки и намного потяжелее, до 15-20, у кого-то до 30 килограмм было. Но для того, чтобы ходить комфортно, вот это нужно все уместить в этот рюкзак. Поэтому рюкзак должен быть около 70-80 литров. И, в принципе, должно все емко это уместиться. Когда идем в многодневный поход на несколько дней, то обязательно с собой берем большой рюкзак. Это рюкзак не для того, чтобы, не для рекламы. Вот этот рюкзак, он должен быть удобный. Лямки должны быть широкие. И обязательно на поясник, когда он застегивает здесь, чтобы крепко держал. Ну и также здесь есть, чтобы держал около груди, закрывается. Обязательно трекинговая обувь.
Она должна быть крепкая, подошва должна быть крепкая. Ну, панамка это как обычно. И трекинговые палки. Многие отправляются в поход. Ну, местные жители часто используют обычные палки. Но трекинговые палки очень удобны. Они идут как раз его под рост. И когда идешь, они очень хорошо помогают при ходьбе на высоту и при спуске. И особенно в опасных местах. Не обойтись без каремата. Каремат, он должен быть легкий. Некоторые берут очень тяжелый. Но он должен быть легкий. Его расстилают вот в такой палатке. Обязательно берем палатку. И на нем можно спать, на нем можно устраивать пикник. Обязательно аптечка. Аптечки должны быть средства первой медицинской помощи. Ну и если у кого-то есть какие-то спецзаболевания, хронические заболевания, берет с собой дополнительные лекарства. Здесь средства от змей. Ну, так как в горах Таджикистана змеи водятся, поэтому от укусов змей вот используем такие средства. Это дождевик. Так как мы пошли, погода на самом деле показывает не очень хорошая и обещали, что будет дождь, поэтому обязательно берем дождевик, небольшой, не тяжелый. Это куртка. Куртка, которая не продуваемая, она легкая. Тоже ее человек когда одевает, да, то есть она не продувается и тепло держит, и легкая. Это гамаши. Туда, куда мы пошли в этот раз, там был снег. И снег достаточно глубокий. Когда снег идет выше, чем ботинки, то одевают гамаши, чтобы туда не попадал снег. Это спальник. Спальник нужно стараться брать не очень тяжелый, потому что многие покупают большие тяжелые спальники, но нужно брать компактный. В наших горах, ну, хотя бы, чтобы плюс 5 было комфорт, особенно сейчас. Если будет, ну, плюс 10, плюс 15, ну, некоторые мерзнут. У нас так было, что некоторые замерзли. Это гидратор. Его ложат в рюкзак, и он вот здесь стоит. И по ходу, когда человек хочет пить, он использует гидратор. Но не так часто его многие пользуются. Обычно берут бутылку воды. Она должна быть где-то недалеко, чтобы можно было легко доставать и можно было пить. Обязательно использовать нужно солнцезащитные очки, потому что находимся на высоте. Используют крем от загара. К сожалению, я не использовал. Вот видите, что произошло. Сгорел. Но хорошо, что среди нас были те, у кого есть средства против ожогов. Вот сегодня намазали. Чувствую себя хорошо. Никаких проблем. Ну и повербанки обязательно, потому что много красивых мест в Таджикистане. Много фотографируют. Если идут первый раз в места, которые незнакомые, используют такие карты, мобильные карты, например, Maps.me, используют его. И когда он находится, ну вот когда именно ты по нему идешь, то он много потребляет батареи, поэтому быстро садится. И в это время как раз хорошо поможет повербанк. Когда идешь на длительные походы, конечно, нужно повербанки брать, ну, хотя бы до 30 тысяч, да, вот, чтобы у него был заряд, и тогда можно в течение 5 дней спокойно воспользоваться этим. Ну вот вроде бы все, но чтобы это испытать на себе, надо хотя бы один раз прийти в горы. В Таджикистане сейчас самое время, как раз начался сезон, чтобы ходить в походы. Пожалуйста, ходите в походы. пас аз лавозимоти муҳимтарини худро ба ҷуздонҳо гирифтан аз рӯи қоида бояд ҳар як нафар якчанд килограмми дигар вазни иловагии ҷамъиятиро низ бо худ гирад, ки ин дар ҳолати мо 2 килограмм маводи хӯрока буд. ин қоида барои ҳама ягона аст, барои мо гурӯҳи эҷодӣ низ. ҳамин тавр бо ба пушт кардани ҷуздони инак 16-17 килограмм вазн дошта, ҳама дар якҷоягии расми хотиравии гурӯҳӣ аз оғози сафар гирифта ба роҳ баромадем. минтақае ки сайёҳати мо аз он оғоз шуд Сарбин ном дошта, аз шаҳри Турсунзода дар масофаи зиёда аз 20 километр қарор дорад.
хатсайри мо бо ҳамин роҳ ки ба тарафи минтақаи зебои пашми кӯҳна мебарад ба саёҳати варзишӣ шурӯъ намуд. Роҳбалад ба мо гуфт ки ин роҳ чанде пештар барои осонтар кардани роҳ ба минтақаи назаррабои пашми кӯҳна ки дар ҳудуди боғи тарихию табии Ширкен ҷойгир мебошад сохта шуда, аз он бештар сайёҳон бо автомошинаҳои махсуси кӯҳгард истифода мебаранд. зиёдтар аз 1 километр роҳ рафтан аз пешамон ду роҳ баромад ки мувофиқи маълумоти роҳбалад яке ноҳамвору нишеб ва дигаре ҳамин гуна роҳи калон аммо дорои ду гузаргоҳ аз болои дарёчаи Сарбин мебошад. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки мо зимистони гузашта ба минтақаи Сарбин ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон омада аз болои ин дарёча гузашта будем. Он вақт об ва ҷараёнаш камтар буд. ҳоло бошад бо сабаби оби хурушони дарёча роҳи дуюмро интихоб карда ба боло баромадем. воқеан ҳам табиати нотакрору сабзпӯш ва гулафшони баҳор манзараҳои дилфиребро ба назар ҷилва медиҳад ки сазовори тамошою ҳаловат бурдан ва расм гирифтан аст. кӯҳҳои ин ҷо ки баландиашон аз сатҳи бар зиёда аз 3000 метрро ташкил медиҳад, ҳанӯз ҳам дар иҳотаи барф ҳастанд ки сафедии қуллаҳояшон ба табиати сабзпӯши атроф ҳусни дигар мебахшад. роҳ рафтан бо ҷуздонҳои вазнин дар ҳавои офтобӣ ва дар айни замон расму навор гирифтан албатта барои гурӯҳи эҷодӣ барнома гарон буд, аммо то қадри тавон мо кӯшиш кардем ки беҳтарин лаҳзаҳо ва беҳтарин манзараҳои дилраборо барои шумо наворбардорӣ кунем. теппакӯҳе ки мо ба он мебароем хеле тӯлонист, барои ҳамин ҳам бояд оҳиста қадам зад. ин тавр шумо қуввататонро ба муддати тӯлонӣ истифода бурда метавонед. давида баромадан ҳам мумкин нест, ҳарчанд боварӣ дошта бошед ки бо ҷуздони пурбор аз уҳдаш мебароед. беҳтар аст ки пас аз тай кардани 1 ё 2 километр истода каме нафас рост кунед, расм гиред ва аз ҷараёни саёҳат лаззат баред. каме болотар рафта мо шоҳиди ин гуна тӯдабарфҳои ҳанӯз обнашуда гардидем ки ба қадди дараб фаромада дар гармии офтоб об шуда ба қадри як ҷӯйча ба дарьё оби софу зулол ҳамроҳ мекарданд. пас аз убур кардани теппакӯҳ мо дубора ба назди дарёи Сарбин расидем ва ин ҷо каме дар зери сояе танаффус карда боз дубора роҳамонро идома додем. ин навбат моро лозим шуд то ба кӯҳ бароем ки хеле роҳаш тӯлонӣ мебошад ва барои ба ҳамвории болои он баромадан моро зарур аст ки қадиб 6 километр роҳи тӯлониро тай намоем. роҳи мо барои баромадан ба кӯҳ хеле сергардиш буд ки мунтазам моро ба боло мебурд. ҳар қадар аҳли гурӯҳ ба боло мебаромадем, ҳамон қадар манзараҳои атроф зиёдтар ба назар менамуд ва ҳар қадар метавонистем зебоии табиати мавзеъро ба тавассути чашми камера барои шумо инъикос кунем. бо сабаби баландии тӯлонии кӯҳ аҳли хатсайр бо ҷуздонҳои пурбор зуд монда шуда каме истода нафас рост мекардем ва боз ҳам вазнин ба боло роҳ мепаймудем. ҳамин тавр мо ба ин нуқтаи аз ҳама мувофиқ барои расмгирӣ расидем ки воқеан ҳам аз ин ҷо манзараи сабзпӯшу кӯҳҳои баланди ҳанӯз барфпӯши зебои бадараи Қаратоғ ва мавзеи Сарбин кушода мешавад. каме болотар баромада хатсайри мо ба баландии 2200 метр расид. дар пасманзари сабзаву гулҳо ва даштҳои паҳновари сабзпӯш кӯҳҳо бо қуллаҳои сафед боз ҳам ба назар ҷолибтар менамояд. зимистони соли гузашта мо ба ин ҷо омада будем ва ҳоло дар муқоиса бо манзараҳои барфпӯши он вақта мавзеъ куллан тағйир ёфтааст. ҳамин тавр мо рӯз нисф шуда аз минтақаи Сарбин гузашта ба ҳудуди минтақаи Пармин ворид шудем. роҳи мо инак каме нишебтар шуда ба поён мерафт. мо пас аз тай кардани роҳи дуру дарози кӯҳи дар паҳлӯи дашти сабзпӯш зери дарахте аз офтоби гарм панаҳ бурда хӯрок хӯрдем ва суҳбат ороста бо ҳамроҳонамон дурустар ошноӣ пайдо кардем. воқеан ҳам садои хурушони дарёча ба гӯш хуш расида асаб оромкунанда аст. аз паҳлӯи мо дарёча бо оби софу зулол мегузашт ки мо аз оби он зарфҳои худро пур карда дар пасманзари дашти сабзпӯшу кӯҳҳои барфпӯш расми гурӯҳӣ гирифтем. минбаъд роҳи мо дар ин дашти ҳамвор идома ёфт. аз пеш роҳи моро ин кӯҳ ду тақсим мекунад. моро зарур аст ки ба тарафи чап гашта роҳи худро қад-қадди дараи Қаратоғ идома диҳем. аммо аз пеш моро садди ноговор ва душворгузар дар пеш буд. дарёи Сарбин. ин ҷо маҳз он ҷоест ки дарёи Сарбин аз шохобҳои худ ғизо гирифта ба як дарёи бузургтар табдил меёбад. роҳи дигари хушкӣ вуҷуд надошт ва мо ба хулосае омадем ки аз болои дарё ки обаш хеле сард буд почаҳои шимҳоро каме боло карда мегузарем. ин қарор душвор, аммо ягона роҳи гузаштан аз болои дарёст.
ҷараёни об хеле тез аст ва имкон дорад ки дар миёни дарё поятон бо як ҳаракати ноҷо лағжида бо ҷуздони пурборатон ки ояндаи бо муваффақияти сайёҳататон аз хушк будани лавозимоти дохили он вобаста аст ба оби дарё афтед. биандагони азиз, вақте ки мо то ба ин қисмати сайёҳатамон расидем, аз назамон ҳамин як дарёи хеле пуртуғиён баромад ва аҳли хатсайр ба ваҳм омадан, ба ҳарос омадан ки оё мо аз болои ин дарёи пуртуғиён гузашта метавонем ва ё ин ки не. Ва ҳатто баъзеҳо пешниҳод кардан ба роҳбаладон ки биёед пас мегардем. Аммо бо роҳнамоии роҳбаладон мо тавонистем ки ин дарёчаи пуртуғиён ва ваҳмангезро бо муттаҳидии ҳамдигар, бо ёрии якдигар гузарем. Дуруст аст ки камтар пойҳоямон тар шуд ва об хеле хунук аст, аммо тавонистем. ҳамроҳонамон таъссуроти бардоштаашонро аз мушкилоти пешомада ҳангоми гузаштани ин дарёи тезоб чунин баён доштанд. Нам надо было пройти речку, она местами была очень сильная, местами она была средняя такое. И чтобы не промокнуть весь, те люди, которые хотят такой долгий поход, сначала они должны быть крепкие физически, да, во вторую степень они должны морально подготовиться, чтобы все это терпеть, пройти, плюс подходящие все эти трекинговые палки, трекинговую обувь, да, все это должно быть обязательно. Плюс самое главное — это командный дух. Без команды мы ничего не добьемся, получается. Местами мы должны друг другу помогать, чтобы дойти до конечного пути, чтобы никто не отказался, чтобы все достигли поставленную задачу. Что касается самых экстремальных моментов, то я уверен, что это была переправа через речку, само собой, в одну сторону, в другую сторону. Но первый раз было, конечно, вот очень экстремально, очень сложно, потому что поток был более сильный. И для меня, например, это была первая переправа вообще такого формата. Обратно, конечно, да, уже было проще. ҳамин тавр пас аз убур кардани дарё моро акнун зарур аст ки ба доманакӯҳи навбатӣ бароем. ҳоло ки мо дар баландии бештар аз 2000 метр қарор дорем, ҳаво низ ин ҷо салқин аст ва ҳанӯз ҷо-ҷо тӯдаи барфҳо хобида дар ҳоли обшавианд. ин барфтӯдаи хамида ба қадди дара хеле ғафс аст ва аз он шохоби дигари дарёи сарбин манша мегирад. яке аз роҳҳои дигари душворгузари сайёҳати мо гузаштан аз болои ин барфтӯда мебошад. ҳоло ки вақти гармӣ ва обшавии ин тӯда барфҳост, лағжидану фурӯ рафтан аз эҳтимол дур нест. бинобар ин эҳтиёткорӣ шарти асосӣ бо муваффақият ба тарафи дигар гузаштан аст. аз ҷониби дигар, дар пасманзари дараи тӯлонию сабзпӯш ва дорои шаршараҳои гуногуни зебо ин барфтӯда хеле ҷолиб ба назар менамояд ва мову ҳамроҳонамон дар болои он якчанд расмҳои хотиравӣ гирифтем. минбаъд аҳли хатсайри мо боз бо роҳи муайяншудаи кӯҳӣ пеш мерафт. воқеан ҳам боиси қайд аст ки дар ҳар як гардиши ин роҳҳои кӯҳӣ як манзараи тамоман дигар ва ё ҳудуди зиёдтари сабзпӯш ба назар мерасад ки ҳар бинандаро барои гирифтани расми навбатӣ дар пасманзари ин ҳама зебоиҳои табиат моил месозад. аз ин баландӣ боз ҳам назарамон ба якчанд шаршараҳои табиии мавсимӣ афтод ки аз оби барфҳо манша гирифтаанд. дар воқеъ мавҷудияти чунин шаршараҳо табиати мавзеъро боз ҳам бою рангин месозад. рӯз аллакай аз нисф гузашта ба бегоҳ наздик буд. қад-қади дара роҳ паймуда аз пешамон боз якчанд барфтӯдаҳои дигар баромад.
ҳангоми каме дигар ба боло баромадан аллакай аз назламон ҷӯйборчаҳои дигар баромад, ки аз оби барфҳои боқимонда сарчашма гирифта аз зерашон ба поён ҷорӣ мешаванд. ин ҷо ва боз аз чанд садди дигар бо ёрии ҳамдигар гузар кардем. тавре маълум мешавад, хатсайрҳои кӯҳӣ аз ҳар ҷиҳат боиси хотирмон шудани сайёҳат, осонии роҳ ва дастгирии равонӣ мегардад. мо ҳамин тавр ниҳоят пас аз убури дарёчаи дигар расидем ба мавзеи боғи таърихию табиии Ширкен, ки ҳамчун мамнӯгоҳ низ миёни сайёҳон машҳур аст. маҳз аз ҳамин ҷо ҳудуди боғи мазкур оғоз ёфта то ба хати сарҳади ҷумҳурии Узбекистон тӯл мекашад. рӯз ки аллакай бегоҳ шуда буд бо роҳнамоии роҳбаладон, мо ин ҷоро барои шабру рӯз кардан интихоб намудем ва ҳама ба рост кардани хаймаҳо шурӯъ кардем. яке аз малакаҳое ки бояд ҳар як сайёҳ дошта бошад, ин мустақилона кушодану ғундоштани хайма аст, ки хушбахтона ман аз уҳдааш баромадам. ҷое ки мо интихоб кардем барои даргирондани оташ ва пухтани хӯроку ҷӯшондани чой дар гирду атроф ҳезум қариб ки набуд ва бо як душвории зиёд мо ниҳоят ҳезум ҷамъ оварда оташ афрӯхтем. биандагони азиз, ҳамин тавр бо тай кардани масофаи 12 километр аз ҷои оғози сайёҳати пиёдагардӣ рӯзи аввали сайёҳати мо ба поён мерасад ва бо роҳнамоии роҳбаладон мо ана ҳамин гӯшаро барои шабру рӯз кардан интихоб кардем, хаймаҳоро дуруст кардем ва ният дорем ки ин ҷо шаб монем. ногуфта намонад ки минтақае ки айни ҳол мо қарор дорем, аз ин тарафамон кӯҳи сафед ва аз ин тарафамон бошад Сутункамар ҷойгирӣ мебошад. субҳи рӯзи дигар пас аз субҳона ғундоштани хайма, лавозимоти зарурӣ ва партоб ба ҷӯздонҳо дар пасманзари кӯҳҳои сабзу сангин ва барфпӯши атроф расми хотиравии гурӯҳӣ гирифтем. вазъи ҳаво моро аллакай аз борони дар пешбуда огоҳӣ медод. ҳамин тавр бо маслиҳати роҳбаладон, ки агар борон ба боридан шурӯъ кунад, роҳҳо ҳамаллой ва хатарнок мешаванд, бояд пештар аз оғози борон ба нуқтаи аввалаи хатсайр баргардем. албатта дар роҳ зарур омад то аз садди сангиву барфин ва дарёи хурушони садбин гузарем. дар умум сайёҳати рӯзи дуюми мо камтар давом кард. аз рӯи нақша бояд мо имрӯзро дар нуқтаи оғози хатсайр рӯз кунем ва фардо ба душанбе баргардем. Мы вчера начали наш поход в Ширкенский барьер. Это один из самых сложнейших походов. Все стараются туда попасть, но не всегда получается туда подойти, потому что Ширкенский барьер у нас один из самых таких знаменитых заповедников, и там сложный такой маршрут. Мы с группой поднялись на перевал. С места начала похода мы поднялись на высоту более 2500 метров над уровнем моря, и мы прошли около 12 километров. тавре нақша доштем пас аз нисфирӯзӣ ба ҷои таъиншуда расида, хаймаҳоро рост карда ба ҷамъоварии ҳезум пухтани оши палав шурӯъ кардем. ошпаз аз миёни мо тахмина интихоб шуд. барои ош сабзию пиёз реза кардем. суҳбат сари деги оши палав гарм шуд ва акнун ки ҳамроҳон бо ҳам ошноии хуб доштанд, дар бораи сайёҳати доштаашон ибрози андеша мекарданд. Сегодня мы попытались счастье дойти до заповедника, дошли только до края, до барьера, там заночевали, нашли с чудом буквально дрова, попили чай, вот, легли спать. На следующее утро, к сожалению, приняли решение вернуться обратно, потому что небезопасно было бы. Вернулись на место, откуда начали. Тут вот есть добрые люди, которые живут в кишлаке.
согласились поделиться с нами чаку. Будем сейчас кушать плов и вспоминать добрыми словами этих людей, ну и обсуждать все моменты, которые с нами приключились. Сколько живу в Таджикистане, у вас прекраснейшая страна, то есть из Душанбе выехать там вот в любую сторону, каждый пейзаж уникален, удивителен, и он просто прекрасен. Можно сесть спокойно, налить себе чай и смотреть, созерцать все вот эти вот красоты. Поэтому я не могу выделить какого-то отдельного. Это вот, опять же, куда угодно приди, и везде будет прекрасно. юлия аз ҷумҳурии ӯзбекистон маҳз ба хотири иштирок дар ин хатсайр ба тоҷикистон омадааст. ҳангоми суҳбат маълум гардид ки сайёҳат ба минтақаҳои гуногуни тоҷикистон ва умуман ҷаҳонгардӣ барояш писанд аст ва мудом дар ҳар гуна хатсайрҳои экстремалӣ ё худ шадиду мушкил бо майли том ширкат меварзад. Я приехала с Ташкента, с Узбекистана. Я в январе месяце приезжала в Таджикистан. Ездила я на Мургузарские озера, и мне очень сильно понравилось. Решила приехать снова в новый поход. Ширкенский барьер. У нас состоялся прекрасный поход, было все замечательно. Прекрасная команда, в принципе, все справились. Поход сложный, и когда идете в сложный поход, соответственно, нужно рассчитывать свои силы, потому что рюкзаки довольно-таки очень тяжелые, и всегда нужно иметь при себе действительно хорошую обувь и все остальное. Я очень рада, что я познакомилась с этой командой. Прекрасные люди, и я еще раз сюда приеду. дар як муддати кӯтоҳ оши палави мо ҳам омода гардид ва ҳамагон сари дастархон оши палави дар домани кӯҳсори табиат омодашударо бо як иштиёқи беандоза тановул кардем. пас он қисме ба ғундоштани дастархон, қисме ба ҷӯшондани чой, шустани зарфҳо ва гирифтани расмҳо пардохтанд. суҳбати мо ҳамроҳон то дер боз идома кард. шабтавре чашмдош будем, ҳаво боронӣ шуд. ҳамин тавр рӯзи дигар пас аз ғундоштани хаймаю партоб ва лавозимотҳои дигар ба ҷуздонҳо роҳ ҷониби шаҳри Душанбе гирифтем. умедворим ки аз тамошои рафти хатсайри навбатии сайёҳии варзишию кӯҳии мо ба боғи таърихию табиии Ширкенти шаҳри Турсунзода ҳамроҳи сайёҳон аз дохил ва хуриҷи мамлакат таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.